ҳамасола дар ҷаҳон 2 ноябр рӯзи умумии ҷаҳонии балет қайд карда мешавад. бори аввал ин калима дар Италия шунида шуда, худи жанр дар Фаронса пайдо шудааст. илова бар ин, балет ифтихори аслии Русия мебошад. калимаи балет аз итолиёвӣ тарҷума шудааст, яъне ман рақс мекунам маъно дорад. аввалин зикри балет ба асри 15 рост меояд. далелҳо мавҷуданд, ки муаллимаи рақсӣ дар бори Доменико Пиачензе пешниҳод кардааст, ки якчанд рақсҳоро барои тӯби навбатӣ муттаҳид карда, барои онҳо финали тантанавӣ навишта, онҳоро ҳамчун балет таъин кунад. аммо худи жанр каме дертар дар Италия пайдо шуд. дар асри 17 спектаклҳои омехта шӯҳрат пайдо карданд. дар Тоҷикистон балет дар ҳаёти ҷомеа ҳамеша мақоми хоса дорад. соли 2021 пас аз омадани роҳбарияти нав, ҳаёти театри давлатии опера ва балети Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ба таври назаррас рангинтару ҷолибтар гардид. ба туфайли барномаҳои рангин ва сафарҳои ҳунарии ситораҳои хориҷӣ, ситораҳои балети мо низ худро ба тарзи дигар нишон доданд. нахуст намоишҳои овозадор пайваста дар ҷомеа муҳокима мешаванд ва сокинон бесаброна пешниҳодҳои навро интизоранд. гузориши Мадина Каримова, Ҷамшедзода Ҷаҳонгир барои барномаи иттилоотӣ Паёми рӯз.